шав ина занг зада мега кати як водитель ма ҳамсарма рой кардам. И бача даже намедонад ки зани вай кадом граница рафтагиай. Мардум дар авария мемонанд, мардум дар машин вайрон мешавад хел вақт, мепартоянд мардум. Дигар шофёр дар машин мисеб бо мо машин чӣ мекунам? барои сабаб мекунем ки мо мебарем 1000 километр машинам бояд дам гирифтанаш дар кора на самом деле. Бисёри мардумо жалоат мекунанд ки мисоли гап мо дар Москва машин нормали да мегирам, дар Самара мепартоянд тамоман непонятно одам мора граница қадим мегзарона. Се равно миёянд як гап ки штоби тарафи мо санг партоянд. барои чӣ мардум патент намекунад? ҳар сеҳопас граница дашта барои ки рости гап раҳда вақте меран мисоли гап ба гаишнико милисо ба фикр машини худтон интизор мешаванд. проверкашон ҳамин мусофире ки ҳамин занг зана тихдака савол метӣ ки бародар ту запрет дорӣ ё надорӣ? ҳам ки мардуми мо бисёртараш намераванд дар граница бачакон мефуранд, нос мекашанд, туф мекунанд, сигарет мекашанд, ҷое ки мумкин нест гаштан ай мошин мефуранд мегарданд. кадоми носкаша обрӯи миллати тоҷика пас мекунад. дӯстам ҳуҷҷатҳо тамом шуда агар мехоҳӣ граница гузарӣ ғамгин набош. барномаро дар экран буда занг биза. компания Акай Шамсдин компания боваринокай хизматрасониш дар дараҷаи олия собиқаи кори 10 сола дорад. компания Акай Шамсдин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. дӯстон мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед. аз номи канали мо гап занем, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо рои сафед. дӯстон ассалому алайкум. ниҳоят хабари хуш, хабаре ки миллионҳо тоҷикоро хурсанд кард ва ана ҳамин интервю бахшида ба шиносшавии мо бо Акай Наҷмуддин аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. беш аз 10 сол шуд дар хизмати мардуми худ моем. бародарора мо граница бурда мебиёрем. пересечени граница. мухтасар гап мезанам, открита гап мезанам, одами откритим. мегӯянд ки граница мебаранд, ба мошин мебиёранд. барои ман бисёр вақт медонед чӣ ёқат яка бисёр вақт вай мешавад, муқоиса мешавад, ассоатсия мешавад. одамое ки фирем мекунанд мебаранд дар граница мепартоянд. одамое ки мебаранд худшон бехел авария мешавад одамо ва бисёр та моментҳо. одамое ки шумо гуфтем ки мисол мебаранд, ина ба номи Аллоҳ мегум шав мана занг задан. шав ина занг зада мега кати як водитель ма ҳамсарма рой кардам. водитель рафтан дар граница ва ёра Қазоқистон дар Россия дромаданӣ намондан, зани ман дар мобайн монега. фаҳмидеса ин занака мондагиян фаҳмидеса иҷада ҳамаи бародар кати ҳамон водители ки рой кардага ҳавайда дазваница када натонистагия ман аз занг задесааст айман пурсидесааст ки амҷа и бача даже намедонад ки зани вай кадом граница рафтагия. ман гуфтам ки хай пробивад ки зани дагҷо аста, хай мо айдаст омадаги максимал ёрдам мекунем ки шутоби ҳамсари шумо бехатарона дуроя бо дар пештон биёяд. мо мега кӯдаки майда дора. ана хеле водителҳо ҳам ҳастанд. ман лично мегӯям иҷа айби водитела бояд вақте ки мисол клиентҳо мегӯем ина бародарое ки мо дар бовар кардан рой кардан як каса вақте бояд мо дар занг задан мо бояд дастсубна бошем ҳарчанд. ина ман худам лично граница мерам. ман ҳам додаром мерам ҳам водитель дорам. бисёр бачаҳо ҳастанд ва телефон алём мегӯянд гапи калон гап мезананд хушон намеранд. даже як худош намедонанд ки дар ҳамон обстоятельства дара чӣ гапай. ман худам мерам мебинам инҷа чӣ проблема ҳастай, чӣ кунем ки ҳамеира ҳалли роша ёбем. ман ҳаракат мекунам ки мардуми мо минимални ушербкати раванд биёянд ва комфорт раванд биёянд. мардум дар авария мемонанд, мардум дар машин вайрон мешавад хел вақт, мепартоянд мардум. ҳар 2-3 солда машинома парк ман нав мекунам. машинои мо машинои 2019-2020анд. ҳар 10-15 рӯза мо маслиҳатш мекунем барое ки мо бисёр мерем мебиёем. барои машинои мо мисол аи ҷиҳати техникавӣ ягон проблема надоранд. машинои замонавианд, машинои Volkswagen-оанд. иншоллоҳ ҳолияша мисол ягон проблема нашуда чанд сола. барое ки мо мисол ҳамин машина 2-3 сол ҳай мекунем, мо нав мекунем. акай каози худ ина ай Москва мусофиро мегирӣ. рост то границаи Қазоқистон чанд километр ай Москва? ай Москва то границаи Қазоқистон то прямо маштакҳо 1370 километр. 1370 километр мера бо обратно мебиё ва фикрам и просто ки водитель ҷарасташ мебурад. бале чӣ халӣ мекунед шумо? барои ҳамин мо мебарем мардумои худмона. уҷада бо мо ҳамкорои худмон ҳастанд, коргарои худмон ҳастанд дар Самара. мо аҷа мардумои худмонро мегирем ай Москва соғу саломат мебарем до Самарара. мисол даву мошин сор мекунем, ваям мошинои худмонанд.
мебаранд. яъне ки ман правильно фаҳмидам, яъне ки шофёр алиш намешаваю, ана мошин алиш мешава. Шофёрам алиш мешава, мошинам алиш мешава. То есть мебаранд дигар шофёр дар мошин мешава. Барои бо мо мошин чӣ мекунам? барои сабаб мекунем ки мо мебарем 1000 километр, мошинам бояд дам гирифтанаш дакора на самом деле. барое ки мошин як рафтагиш 2000 километр рава биёяд ва афгор мешавад бо далнеши мисол баъд шо биҳам хина шавад ки дара монанд мардам. бисёри мардумо жалоат мекунанд ки мисоли гап моро дар Москва мошин нормали да мегиранд баранд дар Самара мепартоанд тамоман непонятно одам моро граница қадим мегзарона бисёри гап отношенияш безебай қадимо ҳами хеле гапу хабарҳо ҳастанд ки аслан ин коро водителои навшафирода бисёр проблема мешаванд барое ки ҳозир ҳар як гуфтигабо дуюм одам ҳами такси граница шидагия мисол оно таҷриба сера оно надоранд мисол водители любой одам мошина мешина мекуна мерава бо баъд бурдан ин кор дар ответственности шидан дар кора чтобы анами кор нашава мисол барои айпши як таним там хеле инсоно мисол ҳамаи мода тен уфтодагия мисол ҳами торикӣ уфтодагия ани ҳам хе мекунанд аймо хенеса мо мерем уҷада одамои худи моанд 100% мебаранд мебиёянд бо отношения хуб ҳурматона иззатона иншоалло бо кати вай одамам мераванд меёянд кати моам мераванд меёянд бо раҳмат мо мегӯянд солҳои солҳо ҳаста ки бародаро мисол кати мо тамос даҳанд ҳами связ даҳанд ҳамчун бародаро ин ҳами ман наҷмдинам мисол ина бачаҳо кадмин ҳастанд ҳастанд ҳамҷада ки садҳо одаморо ман бурдагим лишна қидам ҳамун инсонҳо ягонташ мисол аймаи хафагарӣ надоранд не ки ба ҳар ҳол ҳастанд одамое ки мо мебарем шо ҳамаи корашон ҳал мекунем серано меоянд як гап ки штоби тарафи мо санг партованд мисол ай чиз ки застраховани неста барое ки гуфтарсо нифсем при угадиш мегӯянд ко ака ширкати компания худ номаш чия ширкати ман шамс экспресс аввалам ҳам хеле буд аввалам ҳам хеле буд компания ҳам шамсин мегӯм ҳами ребрендинг кардагим шамс экспресс шидага ва техникаи ҳама техникаи мо ҳама замонавия ина имрӯз ҳам айрес омадагим одамо даже видео дадам хурсанданд мо мега ака се моҳ баъд бо качиту мо мерем барои чӣ мардум патент намекунад ҳар се моҳ пас граница дошта барои ки рости гап патент кардан бисёр мардуми мо мисол кори определёне надоранд иҷа кор менан уҷа кор мекунанд ҳозир нархи навои патент ҳам қиматай мисол 5500 пашти пул метиҳанд баъд чела як ҷода кор доранд як ҷо кор мардуми мо эконом мекунанд банал на эконом ае барои ҳамин ваёда вигидная ки ҳар се моҳ граница раванд биёянд барои ки як хело одамо дар Россия 6 моҳанд як хело 7 моҳанд як хело 1 соланд бисёр бачаҳои ҷавонбачаҳо оно дар вигидная ки мисол ҳар се моҳ раванд биёянд экономистки вигидная барои ки ваё мисол патент мекунанд сум мекунанд ва 1 сола 60-70 ҳазор расход мекунанд кати мо мераванд мебиёянд мисол дар се моҳда мисол 20 ҳазор расход мекунанд ва по-любому ва дар вигидная барое ки боз спокойно мегарданд не ки мисол одамое ки кадоме мисол серьёзно ягон ҷода кор кардаесанд ман мисол ҳамчун ҳами мисол бародарона рекомендоват мекунам ки патент кунанд агар ки одамое ки мебиёянд 6 моҳ 7 моҳ меистанд 5 моҳ меистанд ваё смисл надоранд ки патент кунанд анака бисёр хуб дар бораи патент гуфтӣ раҳда вақте меранд мисоли гап ба гаишнико милисо ба фикр мошини худтон интизор мешаванд не барое ки ина мора лишна ая тараф шинохтагишон соза ки мисол ваё медонад ки мардуми мода ягон гарам ситам намекунанд мисол мешавад ки гоҳ мешавад ки рейда и дар тоҷикистон ҳам дар Россия ҳам дар ҳама ҷо аст ҳамҷода агар ягон проблема нашава ягон хел барои ки застраховни нест главни бачаҳо қонуншиканӣ надошт накунанд мисол гаи айсуси нигоҳ кардан мо иншоалло максимална хизмат ҳам мекунем ки бачаҳо мисол оромона спокойно раванд биёянд ва қалби тинҷ раваки мусофир мисоли гап худ мегирам мисоли мусофир қатид раваки границада гузараву обратно запрет дошта бошад барои ки ҳаста мардуми мо мисол бачаҳо ҳастанд ки ино бисёранд дар ҳамин Россия мегарданд намедонам бечоро мисол ина нав гуфти худ навам як одам рафтан ҳам хеле шидагия ки мисол на одаморо намонданд занака монданд ин хеле ҳам ҳаста барои бачаҳое ки кадоме мисол мода мераванд барои ки одамия як бор ним бор даямо мода мешава ман намегӯм ки ҳозир аймо ҳамачи как маслия ин хел нимхел проблема мешавад ки мо барои ҳамин ки шоби ҳаминоро ҳал кунем таҷриба барои чи мо опыт дорем ки шоби ҳам хеле проблема мешавад мо бояд максимально тез ҳал кунем оно одамои кадоме запрет мешавад далши рафтанша бо мо кӯмак мекунем ки оно дар тоҷикистон равад шоби дар ҳамҷа мисол ягон дамобай намонад мо максимально организоват мекунем
ҳамҷада шитоби далши ва ё ай Қазоқистон бо хона раванд мо мисол ай ҳамно ки ҳамно мо дар мондагиаш сумое ки мо дар мемона мисол мо амра ҳамо миқдори расход шамо мерава барои вай расход расход бо мо ай инсоф бироварда метем бо ягон раплиш далши Тоҷикистон бо кӯмак мекунем мисол Тоҷикистон ҳама сразу мегум мисол мешад як хел машина 1000 суда мебара як хел машина 2000 да мебара як хел 2500 мо мисол таъйинем ки ҳам одамора ҳамин рай омадагӣ где-то 30% пулша гардонем тем ки шоби вай хона рава мисол ҳам кадом одамое ки мемона мо мисол бо вайора дар кӯча намепартем вайо бародарои мо намешава ки ака сразу пеш ай рафтан мисоли гап як проверка кунед документи одамо вдруг запрет мисоли гап мешава мисол одамое ки ҳастанд ки мегӯянд ки ака мисол мора проверка кунед мо хай бо ин хизмат ҳам мекунем ин услугам шумо ин услугам дорем мо ин услуга ҳам дорем хай занг мезанам бо маслиҳат мекунем проверкашон ҳамин мекунем мусофире ки ҳамин занг зана тихил ака савол метӣ ки мисоли гап бародар ту запрет дорӣ ё надорӣ ман ҳар як бародаро да камашда 4-5 минут 10 минут мисол гав мезанам барое ки як хел одамо мисол бисёр чира фаҳмидагишон меёбад мана бо дигар темаҳо кати ҳам занг мезананд мисол бо бародаро мегӯям мана темаи граниса кати занг занед кори граниса бар биёр ман полниси ҳамаи ҳамин подводни каменша мефаҳмонам бачора кори мо мекунем на самом деле душвора ба номи аллои кор аввалш ответственность барое ки ҳар як коре ки ответственностӣ дора вай кор душвора вай осон нест бисёр бачаҳо ина мебуранд бо ҳам бозам мебурем мисол гапи шумо да ки мисол меён рада балоншо мекафанд одамошона милисо мекафанд як хело одамо ва милисо гав зада наметавонанд водитело бисёр проблема мешавад мисол барам ин кор чӣ хела гӯем ки кори осон нест ин кори бисёр ответственность барое ки вақте ки ҳамин бисёр ҳамин одамое ки мисол ҳамин кор да кардагиам ина бисёрш мефаҳмад ин кор мисол кори худшам хиндиша дорад дар ҳамин коре ки шумо ҳозир айни ҳол кардед чанд сол шуда чӣ чизе шумо мехостед ки алиш кунед дар ҳамин систематон ҳаст ягон чизе ки мисоли гап шумо мехостед ки алиш кунед дигар бародарое ки ҳамин ҳамсарат кати мо кор мекунанд ҳамин инсонҳо мисол ҳамашон кори худшон аввал хубтар кунанд мисол ответственности отношение кунанд кати ҳамин бародаро мардуми худмода бо рӯ гардонем бо бисёртар хизматша буд кунем граница вақти мардум пересекат мекунанд дар граница ягон хел гав наметиҳанд не бародаро ягон одами ҳамин кроме ғайр аз ҳамин запрет депорт набошанд ягон каса ғам наметиҳад ҳам қадр ки мардуми мо бисёртарш намераванд дар граница бачаҳко мефурӯянд нос мекашанд туф мекунанд сигарет мекашанд ҷое ки мумкин нест гаштан ай мошин мефурӯянд мегарданд мисол ҳамин вақт ман ҳамин гап ака бахшиш ман гап танин бурум ман ҳамин гап постоянно мегӯям бачаи тоҷика ки носкашия бас кунем барои ки кадоми носкаша обрӯи миллати тоҷика пас мекунад бале ҳамин чанд бор будам хеле моментҳо буданд ки бачаҳои моро реально штраф карданд хай уҷа чӣ гум шумо закрити зона хеле бахшиша носфурӯшо ҳамаш ман шум дидан ака ака шумо ҳам шумбинӣ акино проблемаи уноанд мо мардум яъне рай рост да нехай рост да гуфтан гапи беҳтар носкашия партои носкашия бале чандин бор шидаги ай пишам ноз бачаҳои мо ҳамин таи проблема шидагиянд хай мо ҳалш кардагием мерем мебиёем мо ҳар рафта баъд ай омадан мошина моҳикам мекунем теом мекунем бовар ки ҳаст чи дар самолёт давома чи ту мекунем мардуми мо чӣ хоҳиш дорем мардуми ман бародаро ҳамин чӣ маданията баланд кардан дар кӯрам носкашия бас кардан гуфта кадом хай носкашӣ исомсуна гу ман мекунам носакаш туф кун баъд бо дальше мерем машалло аката худ медонӣ ки ман в основном қати варзишгароям в основном ана дар бораи варзишгарои тоҷик чӣ фикр дорӣ худ ман хеле хурсанд ҳастам бачаҳои мо худо сафшона зиёд кунад фахри мо ануно дар бораи варзишгарои тоҷик гуфтӣ ака дар оянда мақсад дорӣ мисоли агар имконият пайдо кунӣ варзишгароя дастгирӣ кунӣ ман рости гап ҳама вақт ҳамин тарафдори ҳамон будем ки мисол бародарои худмона дастгирӣ кунем ман ҳамин чандин сари соле ки дар ҳамин мисол федератсияи русия бошам ҳама вақт ҳамин як нияти ман ҳамина ки мо бародарои тоҷик бояд бародарона дӯст бошем ҳама вақт дастгирии якдигар кунем ва ҳама вақт гуфти гапо то тавоноӣ иншоаллоҳ хизмати мардум дастам ҳамчунон варзишгарон онҳо фахри мост тоҷикистон ба пеш ташаккур зиёд акаҷон ҳазор раҳмат дар кортонам барака ёбен бародарон ё кунем акай наҷмуддин як
4 рӯз пеш дар тамос шуданд ва гуфтанд ки ҳамин мардумо мо граница мера мебиёрем, мехоҳем бо шумо ҳамкорӣ кунем. Плюси калоне ки бародар акай наҷмиддин именно мода обращаться кадак, ма фикр мекунем ки ин беҳтарин ҳамкорие, мо рақамҳои телефони якдигареро мегирем. Обязательно бародаро барои ман чӣ важнее ки тӯлонӣ ҳамкорӣ мекунем бо акай наҷмиддин, рақамҳои телефони лични худам мемонам. Ягон хел нофаҳмӣ шуд бо ҳамин ширкат, марҳамат даже метавонем ман даам занг занем. Ва комфорти шумо барои мо ниҳоят важнее. Муҳим чие ака? Муҳим што бачаҳо безопасно раванд биён. бале мо ҳама вақт ҳамаи кӯшиш ҳама мекунем ки мардум мисол безопасно рава биён. барои мо раҳи тӯлони раҳи дур мерем, мо тӯлони сол кор кардесем, ҳамин кор да барои мо медонем ки аввал качество и комфорт ай. Кори мо бачаҳо аввал качество и комфорт ай. Мошино ҳама наванд. Мошинои мисол ҳамин замонавӣ ҳастанд. Баъд ака медонед чӣ гапа? Инҷа вақти номи худам мебурорӣ ку Шамс Экспресс мисоли гапа, ба пайдо мешаванд одамое ки ҳамин ранги ҳамин Шамс Экспресс бори реклама мепартоянд, типа ҳавои ҳамкорои тиян мисоли гапа медиҳӣ, обрӯи тия пасанд. Барои ҳамин бародарҷоно як рақам мемонем, рақамҳои Шамс Экспресс, марҳамат путат накунем, маҳз дар ана ҳамин рақамҳо нависем. Тамоми информация описание да мешава, перепутат накунем. Бо бор дига мегӯям бародаро, барои чӣ ки ҳастанд мошенникое ки пайдо мешаванд. ҳастанд ҳамин кор дам мо мерем мисол ҳастанд будам бисёр дамо айноми мо бисёр гап зада бисёр мисол корои моро хе дастини мо санга партофтагиан мисол ай кори ҳамин мошенникишон гем да ҳастанд кор дам ҳаста. Чӣ хеле мошенники мекунанд? Мисол мекунам мо кати ҳамуное мо ҳамин як компания мебурдам проблема мекардам мемондам ва одамо баъд моро метагин мо кати шумо рафтем ҳам хадишид. Ишам ҳаста. Рақамҳои мошин, рақамҳои телефон ҳамаш ҳаст. Бародаро ҳатман вақти ҳамкорӣ мекунем бо акаи Наҷмуддин ва хусусан бо Шамс Экспресс, марҳамат дӯстон, рақамҳои мошин, рақамҳои телефонро хушкрак нависта гиред. Ташаккур акаҷон, мо аз ҳамкорӣ ниҳоят хурсанд ҳастем ва дар оянда боварӣ комил дорам ки шумо ҳам файтерҳои тоҷикам дастгирӣ мекунед. Иншоаллоҳ. Ташаккури зиёд дӯстон.